салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface-ро аз сомонаи оила TJ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. дар нашри навбатии барномаи худ мо хостем оиди 5 таронаи беҳтарини соли 2023 ба шумо маълумот дода бошем. Фараҳманд Каримов яке аз сарояндагони беҳтарини кишвар аст ки бо сурудҳои дилнишини худ тавонистааст дар байни хурду калон маҳбубият ёбад. Ин сароянда бо суруди Сарбози ишқ дар ҷои панҷуми беҳтарини сурудҳои панҷгонаи соли 2023 қарор дорад. клиптарона бахшида ба рӯзи артиши миллӣ ва 30-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон дар YouTube канали худи Фараҳманд нашр шудааст. ин клиптаронаро дар давоми 10 моҳ зиёда аз 3 миллион нафар тамошо карданд. матни суруд аз шоири халқи Тоҷикистон Озарахш буда, оҳанг аз Сорбон Нурбадалов аст. Валиҷон Азизов ва Зулайхо Маҳмадшева ду ситораи пурҷалои тоҷик бо дуэти худ дар ҷои чоруми беҳтарин сурудҳои панҷгонаи соли 2023 қарор доранд. ин суруд дар YouTube канали Зулайхо Маҳмадшева бо номи Ҳоли дил пешкаши мухлисон гаштааст. ин клиптаронаро дар муддати 4 моҳ зиёда аз 5 миллион нафар тамошо карданд. шеър аз Яъқуб Усмонӣ буда, оҳанг аз Ёқуб Абдуллоев мебошад. Ёсамин Давлатова, сарояндаи ҷавону маъруфи тоҷик, бо ситоиши шеърбачаҳои ғармӣ суруди ин овозхон ки бо унвони ғармдара дар YouTube канали худи Ёсамин пешниҳоди ҳаводорон гаштааст, дар муддати 4 моҳ зиёда аз 7.3 миллион нафар тамошо кардаанд. матни шеър аз Зайн Шамсиддин буда, оҳанг аз Орифҷон Носиров мебошад. бояд гуфт ки таронаи мазкур аслан халқӣ буда, он аз рубоиёи сирф мардумӣ иборат аст ва қаблан дар шакли бадеҳа дар маросимҳои миллӣ сароида мешуд. сарояндагони машҳури тоҷик Мубориз Усмонов ва Мадина Ақназарова бо дуэти худ дар ҷои дуюми сурудҳои беҳтарини панҷгонаи соли 2023 қарор доранд. клиптарона кам дил мекунам ном дошта дар YouTube канали Мубориз Усмонов нашр гардид. ин клиптаронаро дар давоми 1 моҳ зиёда аз 8.4 миллион нафар тамошо карда ба суруд баҳои баланд доданд. шеър аз Эҳсон Азамиён буда, оҳанги суруд аз Шаҳбоз Носирҷонов мебошад. клип шабонгоҳ дар маркази дилхушӣ дар Ӯзбекистон сабт гардидааст. Фараҳноз Шарафова имрӯз вирди забони аксари дӯстдорони савтунавоз. Фараҳноз Шарафова бо суруди Ишқ ки ту дар ҷои якуми панҷгонаи суруди беҳтарини соли 2023 қарор дорад. ин клиптарона моҳи апрел дар YouTube канали Суруш Медиа пешкаши мухлисон гардидааст ки аз рӯзи нашр то ба имрӯз зиёда аз 10 миллион нафар тамошо кардаанд. матни шеър аз Раҳмия Аюбӣ мебошад. бинандагони азиз, ин буд нашри навбатии барномаи Instaface аз сомонаи оила TJ. то барномаҳои дигар хайр.